ҳукумати тоҷикистон тибқи як барнома мақсад дорад рушди иқтисодро то соли 2020 дар сатҳи 7.5% нигоҳ дорад. ҳангоми баррасии барномаи рушди миёнамуҳлат барои солҳои 2016-2020 дар парлумон гуфта шуд, ки бар асоси он сатҳи камбизоатӣ ба маротиб коҳиш меёбад. барои татбиқи ин барнома 25.6 миллиард доллар зарур аст, ки 55% аз ҳисоби буҷети давлатӣ ва боқимонда аз ҳисоби бахши хусусӣ ва шарикони рушд таъмин хоҳад шуд. истеҳсоли барқ ба 26.2 миллиард киловатт расонда мешавад, ки нисбати соли 2015 1.5 баробар зиёд мебошад. аз ҳисоби бюҷет барои 3 сол 14 миллиард пешниҳод шудааст. асосан такя мекунем боз ба сарчашмаҳои дигар. мо шарикони рушд дорем, ки имрӯз барномаи зӯро татбиқ карда истоданд. мо бахши хусусӣ дорем, ки бибинед ҳама корхонаҳои нав аз ҳисоби бахши хусусӣ мешаванд. аз ҳисоби бюҷета асосан масъалаҳои иҷтимоӣ ҳал мешаванд. роҳҳо месозем, касалхонаҳо месозем, мактабҳо месозем ва ғайра. ба гуфтаи муаллифон ин лоиҳа аз ҳисоби он ки дар тӯли татбиқи ин барнома маоши кормандони идорӣ баланд мешавад, он метавонад ба кам шудани сатҳи фасод дар ниҳодҳои давлатӣ мусоидат кунад. агар барномаро шинос шавед, мо ягон чизе напӯшем. мо гуфтем сатҳи баланди фарз кардем коррупсия дар ниҳодҳои сохтории давлатӣ, паст будани маош барои хизматчиёни давлатӣ, ки яке аз омилҳое гӯем, ки гирифторӣ ба ин вабо аст. бартараф кардани монеаҳои сунъие, ки аз лиҳози такрорёфтани вазифаҳо байни мақомотҳо сурат мегирад. тақвияти бештари ҳокимияти марказӣ бо мақомотҳои иҷроии ҳокимияти маҳаллии давлатӣ дар минтақаҳо. ҳукумат ба ин назар аст, ки татбиқи ин барнома истеҳсоли дохилиро густариш дода, тавони содиротро таҳким мебахшад. бартараф кардани монеаҳои сунъӣ, ки дар натиҷаи такрор шудани вазифаҳо дар сохторҳо пеш омадааст, аз омилҳои монеасоз номбар мешавад. бинед соли 2020 солест, ки мо аллакай баъди ба шурӯъ кардани истеҳсоли барқи обӣ аз ҳисоби нерӯгоҳи барқии роғун аст. бинед мо соли 2018 аз рӯи пешгӯӣ бояд, ки ду агрегати он ба кор дарояд. аллакай истеҳсоли барқ зиёд мешавад. мо имрӯз 17.5 то 18 миллиард киловатт-соат барқ истеҳсол мекунем имрӯз. баррасии ин барнома дар парлумон дар ҳолест, ки дар Тоҷикистон стратегияи рушди кишвар барои 15 соли оянда таҳия шудааст ва дар сурати иҷрояш Тоҷикистон дар соли 2030 бояд аз кишвари рӯ ба рушд ба кишвари дар ҳоли рушд табдил ёбад. Шодмон Ятим, Мирзонабии Холиқзод, Озодӣ, Душанбе.